Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хушомада. Ин ҷои корхонаи манам. Инҷа да очки ремонт мекунем. Дидед? Ин аппаратура. ҳозир шумо ҳаматон нишон дидед аппаратур. Ин дар инҷа очки сварка мекунем. Айни аппаратура ин фенай барои пластмасси оправа гарм кардан. Ин инҷа сверло дорум. Хулоса гап ин столи рабочий барои кор кардан бо очки. Ин очкиҳои ремонт як ягон кас очкиаш шикана метавонед дар ман муроҷиат кунед, ман ремонт мекунам. Ин хеле кароши кору бори зиндагӣ дар Россия гузаштасе. Ин стол барои ремонти очки. Ва касе ки билети самолёт дар коре, агар касе ҳам дорем, номерои ватсапи ман 57 910 48 676. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон шуд. Обод ва сарбаланд бошед. Мо дар хизмати шумо.